Ассалому алайкум, бародарои ҷон. Созаи хубе? Саломатитон хубе? Ҳама каса бародарои ҷон, ҳаматон хоҳиш илтимос подписатсия кунед, якдонари лайка бичақенед ва видеои моро ҳаррӯзаша тамошо кунед. Бародарои ҷон, курси имрӯз 16 июн соат 1:59 ба вақти Москва абед ва соат 4 ба вақти Тоҷикистон. Бародарои ҷон, курси имрӯза дар программаи Convert Plus ки программа ба ҳамаи шумо маълум буд. Бародарои ҷон, 1000 рубл 189 сомон, 1000 рубл 189 сомон, доллар боша 17.62, евро боша 16.93. бародарои ҷон, нима ки бошед, курси имрӯза дар банкҳои Тоҷикистон чӣ хеле ки ҳамаи шумо медонед, дар банкҳои Тоҷикистон курс болоштарга 1000 рубл 177 сомон дар ҳамаи банкҳо, яъне ки Бонки Миллии Тоҷикистон, Бонки Эсхата, Алифбонк, Спитаминбонк, Газпромбанк, Коммерсбонки Тоҷикистон ва Душанбе-Сити, Орионбонк. ва бародарои ҷон, хоҳиш ҳамие ки ҳама каса подписатсия мекунем ва канали моро дастгирӣ мекунем. Дастгирии шумо пешравии моҳе бародарои ҷон.